маросими қуръакашии марҳилаи плей-оффи Лигаи Қаҳрамонҳо аллакай бозиҳои навбатиро муайян кард, вале аз ҳозир муддаии асосии қаҳрамониро ҷудо кардан барвақт аст, зеро 15 март мо боз қуръакашии даври якчорниҳоиро хоҳем дид. ба инам нигоҳ накарда имрӯз аз ҳолати феълии дастаҳо мебинем ки кадом даста шонси муваффақ шуданро дорост. обуна шавед ва наворо то охир тамошо кунед. Наполи Барселона аз ҷуфти қавитарини даври яккашниҳоӣ оғоз мекунем. ин рақобатро бо номи бозии Марадона меноманд ки дар ҳар ду даста баромад кардааст. бале, Барса ва Наполи дар ҳолати хуб қарор надоранд, вале онҳо бешубҳа ду бозии ҷазобро манзури мухлисон хоҳанд кард. Наполи чанди пешам бо Барселона рӯбарӯ шуда буд. соли 2022 дар Лигаи Қаҳрамонҳо дар Камп Ноу мусовиро ба қайд гирифта дар Неапол каталониҳо 2-4 ғалаба карданд. фаворити асосиро ҷудо кардан мушкил аст, чун ҳар ду даста шонси баробари баромадан ба даври баъдиро доранд. талафоти кадрӣ дар ҳар ду даста ба чашм мерасад. ҳатман ин бозиро тамошо кунед, зеро пушаймон нахоҳед шуд. ширкатҳои букмекерӣ дастаи Манчестер Ситиро фаворити асосӣ меҳисобанд. ба ғалабаи қаҳрамонҳои феълӣ коэффициенти 3 дода дар ҷои дуюм Бавария ва баъдан Реал Мадрид ҷойгир шудааст. кадом даста қаҳрамон мешуда бошад? тамошои ин ҳама бозиҳоро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Порту Арсенал. инҷо фаворитро интихоб кардан осон аст. Арсенал соли гузашта қариб буд ки дар Англия қаҳрамон шавад ва имсол бошад бо ҳамон суръат ба пеш ҳаракат дорад. аз гурӯҳ онҳо қариб ки бемушкилӣ баромаданд ва даври навбатиро ҳам фикр мекунам осон паси сар хоҳанд кард. ПСЖ Реал Соседад. ПСЖ дар марҳилаи плей-оффи Евроҷомҳо суст баромад мекунад. аз гурӯҳи марг ба зур баромаданд ва бо ҳама дуруияшон ҷои дуюмро дар гурӯҳ ишғол карданд. дар Лигаи як корашон бад нест ва аз ҷои якум 5 хол камтар доранд, аммо ба кору методи Луис Энрике ҳамону саволҳо пайдо мешаванд. аслан ҳама медонад ки барои ӯ вақт лозим аст ки лоиҳаи дастаро ба худ мутобиқ созад. хулоса карда гӯем, дар Лигаи Чемпионҳо аниқ ПСЖ фаворити асосӣ нест. ана баъди рафтани Месси ва Неймар, Мбаппе дигар мисли гурбаи дар обтар карда шуда гаштааст. на Дембеле ва на дигарон ҳолу нақши калидиро дар даста бозӣ карда натавонистанд. Интер Атлетико. инаш бошад дербии Диего Симеоне аст ки дар ҳар ду даста баромад кардааст. Диего нафари асосӣ дар Атлетико аст. маҳз бо ӯ даста дар 10 солаи охир зуд рушд намуд. интихоби фаворит инҷо мушкил аст, вале Атлетико бо ветеранҳои худ Гризман, Марата ва дигарон таҷрибаи калони Евроҷомҳоро дорад. имрӯз бозии даста ба контрҳуҷумҳо вобастагӣ дорад ва система дар умум ба дилхо даста дарди сар шуда метавонад. ПСВ Боруссия Дортмунд. нигоҳи аввал чизи ҷолибе аз ин ҷуфт намедиҳад. ду дастаи қавие ки то охир мубориза мебаранд. агар амиқ назар кунем, ҳолат дигар хел аст. масалан дар дастаи ПСВ Петер Бос мураббигӣ мекунад ки соли 2017 дар Боруссия кору фаъолият дошт. оғози хуб дошту бозии ҳуҷумӣ мехост ба роҳ монад, вале то соли нав бо сабаби натиҷаҳои бад ӯро барканор карданд. ана дар Голландия кораш хуб шуд. 16 ғалаба дар 16 бозӣ, ҷои аввал дар ҷадвал ва 15 гол тафовути тӯбҳо. дар Лигаи Қаҳрамонҳо ҳам онҳо баромади хуб доштанд, вале Боруссия Дортмунд имсол ба мушкилиҳо дучор шуд. бале, онҳо дар гурӯҳи марг ҷои аввалро гирифтанд, вале дар чемпионат ҳар бозӣ қариб дучори мушкилӣ мешаванду дар ҷои панҷум қарор доранд. Терзич талоши ҳалли масъаларо дорад, вале маълум аст ки Боруссия он дастаи қаблӣ нест. Латсио Бавария. дар ин дидор мо эҳтимолан рақобати сангин намебинем. Бавария машина нест ва ба кори Томас Тухел саволҳо ҳастанд, аммо ба ин ҳам нигоҳ накарда мюнхениҳо яке аз гигантҳои қитъа ба ҳисоб мераванд. монстери Кейн ҳар бозӣ исбот мекунад ки ӯро беҳуда харидорӣ накарданд. аз ҳама асос он аст ки Кейн баъди танаффуси зимистона темпашро аз даст надиҳад. Латсио муқобили ин даста фикр мекунам шонсе нахоҳад дошт. Копенгаген Манчестер Сити. интрига дар ин бозӣ ҳам нест. кӯтоҳ карда гузаштан баҳс аст ки Манчестер фаворити ҷуфт не, балки тамоми мусобиқа аст. муқобилаш бошад аз ҳама дастаи заифи плей-офф. ҳайати Копенгаген 66 миллион евро арзиш дорад, ана Сити бошад 1 миллиарду 26 миллион евро. шояд гӯед ки футбол байни одамон аст, на пулҳо, вале инҷо он ҳолат нест. Сити дар плей-офф ба касе раҳм накарда ба марҳилаи баъдӣ мебарояд. РБ Лейпциг Реал Мадрид.
бозие ки ҳам фаворит дорад ва ҳам сенсатсия метавонад рух диҳад. Реал имсол вируси ҷароҳатҳоро аз сар гузаронида истодааст ва набудани Милитао, Алаба ва албатта ки Куртуа таъсир ба тақдири Лигаи Чемпионҳо мерасонад. Андре Лунин дар бозиҳои охир устуворӣ нишон медиҳад ва дар зимистон Антонио Силва аз Бенфика ба хатти ҳимоят даъват мешавад. ҳеҷ набошад худи Беллингеми ки ҳоло беҳтарин дар ҷаҳон меномандаш шонси Реалро барои қаҳрамонӣ бештар месозад. Будани футболбозони бразилӣ бошад иловаи гуфтаҳо мешаванд. Лейпцигро дар Реал бо чашми кам намебинанд. мавсими қаблӣ ку онҳо бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд. Шадидияти гузашта ва ҳолати имрӯзаи дастаҳо аниқ ба мо бозии фаромӯшнашавандаро тақдим хоҳад кард. хуб дӯстон, шумо киро фаворити асосии Лигаи Қаҳрамонҳо меҳисобед? Дар комментария қайд карда навори ҷадидро мунтазир бошед.